салом дӯстон, умедворам ки ҳар яке шумо хубу хушҳол ҳастед. бо шумо ҳастам ман Муборез Аҳадов. имрӯзҳо телефон яке аз гаджет, яъне ба ашёи рӯзмарраи мо табдил гашта ки бе он худро тасаввур карда наметавонем. қариб ки ҳар яке мо соҳиби ду телефон ё ин ки ду симкорт ҳастем. шояд на ҳаме мо оиди секретни кодҳо ва функсияи муҳими телефон маълумот дошта бошем. албатта донистани баъзе хизматрасониҳо ва функсияи муҳими дохили телефону симкорт ба зарари мо нест, чунки бисёр кори моро осон мекунад. шумо ки маро бо чин намуди видеоҳо бештар шинохтед, яъне видео оиди функсияи нави телефон, функсияи зарурии имо, функсияи ватсап ва баъзе барномаҳое ки ба Тоҷикистон арзон зангзанӣ буд, пештар оиди инҳо видео мекардем ва аз ман зиёдтар хоҳиш кардед ки оиди ин зиёдтар видео кунам. ман низ масъулият ҳис кардам ва тасмим гирифтам ки аз ин бас шуморо аз навиёриҳои илму технология огаҳ созам. дӯстони азиз, агар шумо ду телефон ё ин ки ду симкарта доред, ин видео маҳз барои шумо. рафтем. хеле ки мебинед, баъд аз эълон кардани аксияи калон заказҳо, шукри худо ки хело ва хело зиёд шуданд. мардум ҳам нағз бовар мекунанд. акнун инҳо одамое ки аллакай 2-3-4 бор гирифта карданд, баъзан 5-6 бор аллакай гирифтанд. ин заказҳое ки тариқи почта равон мекунем, аллакай упаковка кардем. инаш Краснодарский край будааст, инаш Санкт-Петербург, инаш ҳам Санкт-Петербург будааст. бачаҳои Санкт-Петербург хело фаъоланд. ёдрас мекунам ки мо дар Москва қарор дорем ва ба тамоми территорияи Россия равон мекунем. ин аз рӯи аксия А50 15500 рубл месад. чихол, стекло, доставка ҳама дарунаш ба А30 ҳам инчунин нархаш 13000. ин Redmi 8 5000 мАч ки 2 сутка зарядаш мебарад. ин бисёр барои мардуми мо чизи лозимӣ аст. ин Note 7 ҳам мо хело зиёд фурӯхтем, то ҳол ҳам мегиранд. ин ҳоло Redmi Note 8 ро ҳам хело зиёд мегиранд. ин телефон баъд аз Note 7 баромад, телефони нав. ин бошад нархаш 13500 рубл месад. ин Note 8 Pro, ин ҳам яке аз телефонҳои беҳтарин. ин Note 8 Pro-ҳоро баъзеашро аллакай мо упаковка кардем. ин хайскрин, бачаҳози бисёр ватан меранд. қариб ки ҳар рӯз якчанд заказ аз барои падарка мегиранд. 7300 чихол, стекло, наушник, ҳамаш дарунаш ба. ин чихолу стекло бо А50 А30 падарка равон мекунем. ин коробкое ки мебинед, бо анами коробка упаковка карда. ин пузурни клёнка ки мепечонем, равон мекунем. ина онлайн худамон дар инҷо печат мекунем. инам хел онлайн аплачена, мо ҳамиҷо платит мекунем. шумо фақат паспортонро гирифта меравед почта, паспортро медиҳеду тамом, телефонҳоро мегиред, дигар ягон пули зиёдатӣ намесупоред. ина онлайн аплачена. ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, беташвиш бошед. мо аллакай дигар ба телефонҳо ҷавоб дода наметавонем, успед намекунем. ҳамин ҳисоб коргари нав гирифтем. ҳамкори мо ҷавоб метиҳад. агар овози бегона бошад, бехавотир, чунки ҳамкори мо аст. беташвиш занг занед, бародаро. ҳоло ба воситаи хизматрасониҳои хело қулай, зангҳои 2-3 телефонро бо як телефон ҷавоб додан мумкин аст. масалан, дар сурати телефонро дар об ғалтондан, ё ин ки дар хона фаромӯш кардан, гум кардан ва ягон ҳодисаи дигар. пеш аз рух додани чунин ҳодисаҳо мо бояд тайёр бошем. диққат! пайвасткунии ин функсияҳо бепул аст, вале ҳангоми истифодаи он аз шумо маблағи муайян ситонда мешавад. ин миқдори маблағро метавонед аз ширкати худи симкартатон занг зада муайян кунед. пайвасткунии переадресатсияҳо бо ёрии ин кодҳо амалӣ мегардад. *67* номери телефон, яъне ба кадом номере ки переадресатсия мекунед инҷо нависта, дар охир решотка ва трубкаро пахш кунед. пас аз ин ҳангоми машғул будан, яъне занид будан, касе ба шумо занг мезанад, ҳамаи зангҳо ба тарзи автоматикӣ ба ин номер переадресатсия мешаванд. дуюм, *61* номери телефон, ва дар инҷо вақти дил хоҳи худро гузоред. баъдан решотка, яъне агар хоҳед 10 сония мемонед ё ин ки 20 сония мемонед, вақте касе ба шумо занг зад, агар 20 сония ҷавоб дода натавонистед, занг автоматикӣ ба номери дигаратон меравад. сеюм, *62* номери телефон, решотка. ҳангоми хомӯш будан ё ин ки недоступен будани телефон, зангҳо ба тарзи автоматикӣ ба ҳамин номер переадресатсия мешаванд. вале фаромӯш накунед ки аз ҳар як дақиқаи ин хизматрасонӣ маблағи муайян ситонида мешавад.
звездочка звездочка 21 звездочка номери телефон решетка, яъне номере ки переадресация мекунед. ҳамаи занкҳои телефон хо ҳангоми машғул будан, ҳангоми хомӯш будан, хулоса ҳамаи занкҳои телефон ба ҳамин рақам переадресация мешавад ва телефони шумо ягон зангро қабул намекунад. Ин функсия низ пулакӣ аст. мехоҳед фаҳмед ки яъне телефони шуморо гӯш мекунанд ё ин ки аз пасатон назорат мекунанд, пас звездочка решетка 21 решетка занед. ҳамааш маълум мешавад. инчунин звездочка решетка 62 решетка занкҳои шумо ба куҷо меравад ё ин ки ба кадом номер переадресация аст нишон медиҳад. барои хомӯш кардани ҳамаи ин функсияҳо метавонед решетка решетка 002 решеткаро истифода кунед ё ин ки решетка решетка 004 решетка. хуб дӯстони азиз, мехоҳед ҳангоми суҳбат дигар занкҳоро низ қабул кунед, пас звездочка 43 решетка зада визовро пахш кунед. ин ажидани визовро фаъол мекунад, яъне ҳангоми суҳбат касе ба шумо занг зад қабул мешавад. агар хоҳед ки функсияи режим ажиданеро хомӯш кунед, пас решетка 43 решетка занед. ажидани визов хомӯш мешавад. ин кодҳо чӣ дар русия, чӣ дар тоҷикистон, чӣ дар ӯзбекистон хулоса ба ҳамаи ҷо истифода карда мешаванд. баъдан кодҳоеро мегӯям ки танҳо дар симкортҳои русия кор мекунанд. баъзан ҳолатҳое мешавад ки телефонро хомӯш мекунеду пас аз гирон кардан шахсе ки ба шумо занг зад ба ӯ смс меравад, яъне абонент в сети я на связи ба ин монанд. намехоҳед пас аз гирон кардани телефон дигарон огаҳ бошанд. пас ин кодҳоро истифода кунед. диққат! барои мегафон звездочка 229 звездочка 2 решетка. барои симкартаи МТС бошад звездочка звездочка 111 звездочка 334 решетка. барои муштариони симкартаи Билайн бошад звездочка 110 звездочка 4020 решетка. барои истифодабарандагони симкартаи Теле2 звездочка 128 звездочка 0 решетка. хотиррасон мекунам ки ин кодҳо танҳо дар симкортҳои русия кор мекунанд. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумоте ки оиди кодҳо пешниҳоди шумо сохтам ва бисёриҳо хоҳиш мекарданд ки оиди ҳамин мавзӯъ ман видео кунам. умедвор ҳастам ки онҳо низ маълумоти худро гирифтанд. фикрҳои худро дар зери навор нависед ва пешниҳодҳои худро низ нависед ки дар оянда оиди кадом мавзӯъҳо зиёдтар видео кунам. мо ҳатман ҳамаи онҳоро ба инобат мегирем. ва як чиз дигарро фаромӯш накунам ки дӯстони азиз, пеш аз истифода бурдани кодҳо бодиққат бошед. аввалан дар борааш хуб маълумот гиред, чунки баъзе ин хизматрасониҳо пулакӣ аст. агар надониста ягон функсияи хизматрасониҳо пайваст кардеду аз шумо маблағ ситониданд, наворо аз сари нав як бор тамошо кунед, чунки дар он ҷо кодеро гуфтам ки ҳамаи ин функсияҳоро хомӯш мекунад. ҳамонро истифода кунед. хайр дӯстони азиз, худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. бисёре аз шумо мехоҳед ки ба сарҳади қазоқистон рафта биёед, лекин намедонед ки бо ки равед. амана марҳамат ба ин рақамҳо занг занед, рафта биёед. баъзе дигардон дар хона борҳои зиёд дореду намедонед ки чӣ гуна ба тоҷикистон равон кунед. ба ин рақамҳо занг занед ки ба наздикӣ мошинаашон ба роҳ мебурад. ҳатман занг занед то дер накунед. шуд акнун камераро хомӯш кунед, мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. заказҳо хеле зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз дута хайскрин заказ дорем. якта 5та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, дута дига дар инҷо, якта дар инҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада. дар инҷо чӣ хеле дида истодаед, ба Московский область, Егоровск равон карда истодаем. Инаш бошад Свердловский область, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардастем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инаминтар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка бад кати маҳкам карда ин коробкаро ҷо мекунем. инаминтар ҷо мекунем. компютери худмон кати ина печат мекунем. ин Санкт Петербург будааст.
бо инами скотчо маҳкам мекунем, скотчои почта. Намхел телефон бе ягон проблема рафта мерасад иншоалло дастон ба. Ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад, ҳамин хел первый классу обычный ҳар хел равон мекунем. Да, мо инҷа ноутбук дорем, худамон онлайн пули почта ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. Ва инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачено. ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бордиҷон тайёр карда аст, ман ҳамин хел тайёр карда телефонҳоя дар дохилаш монда бо пленкаи пузирчати печонида ва шумо равон мекунем. Ман ҳамин хел коробкача тайёр мешавад. Хуб, ин дута Redmi Note 8 ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. Баъзи бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. ин телефонро бояд мо стекло занем, баъдан равон кунем. Баъзе бачаҳо хоҳиш карданд. ин Redmi Note 8 кабуд буд. инаш ҳамна дута. Дигараша коробкаи накшода равон мекунем. Касе ки хоҳиш мекунад, хай мегирем. Дӯстони азиз, телефонча Note 8. телефончаҳои базеб марҳамат кунед. Ма харидисиям. Дуру дароз шуд. Дӯстони азиз, видео занг занед. Наушникҳо ҳам ҳастанд. Мана наушникҳоро ҳам равон мекунем. Бе ташвиш мегирем. Хоб, дӯстони азиз, рақамҳое ки мебинед, ҳатман занг занед. Ба тамоми кунҷу канори Россия равон мекунем бе ташвиш.